Салом алейкум мардударои азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли мардуми ғариб, ба кулли нафарое ки дар канали Хайри Муҳоҷир ҳастед ва тамошо мекунед. Саломи хидмат ба ҳаматон мерасонам. Бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, хуб гӯш кунед. Ҳамин рӯз, ҳамин бегоҳ бигем як воқеа дар хидмо шоҳид шидем. Як бародара паспортша аннулит кардан, гражданин Россия буд. Ну баҳс мекунад чизи қатъиян лесо мақсад хича бисёри бад бигем гуфти тоҷикои хидматки реклама мекуна, мақсад ай қонун гап мезана, яке гап мезана, мебаранд ҷошда паспортча аннулит мекунанд, мақсад депортш мекунанд, меравад Тоҷикистон. Мақсад бародарои азиз, ягон майда нашоти темаҳое ки ҳаст, мақсад дар ҳама ҷо чӣ ном дора бародаро, илтимос хоҳиш мекунам, ҳамин милисамантон мекуна, чӣ ном дора, зӯргӯӣ накунед, худтона прав нагирен, худтона вообще хеле гарени бад нагирен, худтона ҳамин сухани хуб мегӯянд, мора ҳилчаш мебардора, мақсад меброра, ҳама сухан мақсад фикр мекунам то ҷое ки уже чӣ ном дора, маънаи гап ма фаҳмидем. Барои бародарои азиз хоҳиш мекунам эҳтиёт кунед. Дами время худтон медонед ки давлат чун нотинҷия, мақсад камтара кам бошад, сарашон вайрона, дар фикранд чиян, чизе ки шумо сахт меред, во бояш вода сахттарак мераванд. Барои бародарои азиз ҳаракат мекунед, аввал худованд дар дастшон нағалтед, чашмшона кур куна. Баъдан бародарои азиз ҳаракат кунед ки мақсад эсличом қабидантон ба сухани хуб чақчақ кунед, чӣ кунед, чем депортон мекунанд, ма фикр мекунам 5 сол меояд Тоҷикистон, худтон медонед Тоҷикистон дар мақсад кору бор ба мисли иҷа мақсад нест. Бародарои азиз, хостам ба саҳар ка ай хоб хестем, тарафи кор рафтестем, хостам бирасонамтон эҳтиёт кунед, фақат эҳтиёт кунед, ҳама вақт дуогӯ бошед, ҳама вақт ҳамдигарро падешка кунед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошед бародарои азиз. ба дар охират чӣ гуфтанем, навори ҳамун модара мемонам, илтимос хоҳиш мекунам дастгириш кунед ҳамин модара. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алейкум бародарони азиз, хоҳарони азиз. Ина чӣ хеле ки мебинед, мо холаҷона қатӣ бачашон овардем дар беморхонаи Истиқлол хоб кардем. ҳазор раҳмат ба ҳар яке шумо ки ҳамин хел модара танҳо нагузоштем, саҳми худро гузарондем, ба кӯмаки шумо ина мо овардем хоб кардем. Дар картаи расистки, яъне ки Зибербанк 200,000 рубл шид ва дар Душанбе Сити 7,000 сомон шид. аз ҳар яке шумо мо миннатдор ҳастем ки танҳо нагузоштем, ба мо боварӣ кардем, ҳамин модара қатъиян бародар кӯмак расондем ва бен миннатдории модара бо ҳамроҳи ҳамин бародар аз забони худашон мешунавем. салом алейкум додарон, хоҳарон, апуҳон, духтарон, ҳазор раҳмат ки шумо моро дар ин тангдастӣ даст омадӣ гирифтед, ҳамин бачаи беморӣ мада ёрдам кардем. ҳазор раҳмат, дуои давлатон мекунам дар ҳақтон. хайли ай шумо миннатдорем ки моро дастгирӣ кардед. инаи сарвиҷон қатӣ осияҷон овардан ҳаминҷа мондан. ҳазор раҳмат мегӯм ба ёрам, ба шуморам. ҳамин мора ки танҳо намондем, ба мо ёрдам кардем. ҳазор раҳмат. худо давлатон айзӣ дар ҳаққи якҳам бачаи ман нобино қандай раҳм мегардад. дар ҳаққи ҳамин дуо кунем. ман ҳама вақт дар ҳаққтон дуо мекунам. худо парвардгор хока бигирен заристон гарда, ахотон накунад, ба синни соли ман бирасонем, ба 80 90 100 бирасем, хайротона қабул бигардонад дар шумо ҷонум, дар хокҳои потон ҷонум. ҳазор раҳмат.